من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام، اللهم لك الحمد على نعمة الإيمان، اللهم لك الحمد على نعمة القرآن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران بسیار عزیز گرامی، روز شریف جمعه را که در ماه مبارک مولود نبوی در ماه ربیع الاول درست آمده است، از برای یکایک شما و در شخصیت شما از برای تمام مسلمانان محب تبریک و تهنیت میگویم و از درگاه خداوند متعال مسئلت آن را دارم که به شرافت ای روز سعید، به شرافت ای ماه بزرگ، به شرافت ای ساعت که ساعت اجابت دعاهاست، به شرافت ای خانه که خانه بزرگ خداست، پروردگار اسلام عزیز قوت بخشد و در سراسر عالم منتشر گرداند و فیض احسان و برکات خویش را از بالای سر مسلمانان قطع نسازد، آنچنان که امروز با باریدن برف الحمدلله تمام مردم این سرزمین همه شاد و خرم گشتند. زیرا این برف ببینه از جانب پروردگار رایگان هدیه می شود، اما یک بایگری و نعمتی مسلمانان است، یک بایگری و نعمت جمهوری تاجیکستان ماست. خب، امروز من میخواهم یک صحبت در موضوع عقیده داشته باشیم و از یکی از موضوعهایی که راستی که دعوا و جنجال در آن خیلی زیاد دیده می شود. حتی بعضا از بعض ملاها سوالها میفهمیم و از سوالهاشو درک میگردد که اینها نیز به عمق مسئله نرسیدند و همین مسئله را درست درک نمیکنند. یعنی مسئله قضا و قدر، مسئله جبر اختیار، مسئله کسب اعمال بندگان با شما یک صحبت داشته باشیم. اگر انشاءالله امکان پیدا شده در همین هفته خلاصش کردیم، خوب و نقص هفته آینده ما در انشاءالله مولود نبوی را قید میگیریم. اما اگر به شرط که این هفته خلاص نشد، به هفته دیگر ماند، مولود پیغمبر صلی الله علیه و سلم با یک هفته دیگر قفاتر میپرتویم. اما انشاءالله کوشش میکنیم که در همین ماه مولود پیغمبر ما نیز یک مولود دایر سازیم. مسئله قضا و قدر در میان فرق اسلامی، در میان عقاید گوناگون آنچنان شور و ولوله برداشته است. میگویند اول چیزی که سبب از هم جدا شدن عقیده ها گشت، اول چیزی که سبب پیدا شدن جریان های هواخواه و بدعتگرا گشت، همین مسئله قضا و قدر بود. واقعا وقتی به قرآن نظر بیاندازیم، خداوند صراحتا میگوید: انا جعلنا کل شیء بقدر. ما هر اشیا را به اندازش آفریده ایم، برای هر یک اشیا اندازه معینی را جور کرده ایم. فخلق کل شیء فقدره تقدیرا. خداوند بزرگ خود را وصف میکند که تمام اشیا را آفرید و تقدیر هر یکی را معین ساخت، اندازه عمل هر یکی را معین ساخت. پس هر کسی که قضا و قدر از جانب خدا نداند، به قولی اندک سبکتر بگیم که او قدر گوشخراش ننماید، از چهارچوبه اسلام خارج میگردد. تقدیر از جانب پروردگار بدنش در قرآن صراحتا ثابت است. اینجا مسئله سر دیگر می رود. مادام که Худованд ҳама чиза тақдирша пешакӣ муайян кард, ҳама муқаддар ҳаст. Пас инсон амале ки мекунад, он ба қадари илоҳист ё ба кӯшиши саъи худаш. Баъзеҳо баъд дар аз фурсат истифода бурдаву баъзе касое ки мехостанд дар миёни мусалмонон фитнаву ошӯб барангезанд, ақидаи мусалмононро мухтал созанд, баъзе масоилеро масалан матраҳ карданд, ки модом ки инсон аз худ чизе надорад, модом ки ҳама ба машияти худост, ҳама ба тақдири худост, пас инсон бояд ки муҷозот нашавад. Инсон мисли як дарахту мисли як чӯбу кӯҳ, модом ки фаъолият надорад, ҳама халқ кардаи худост, пас муҷозот барои чист? Ва дар муқобил баъзеҳои дигар пайдо шуданд, ки ҳатто ки ба инкори тақдир шурӯъ карданд, гуфтанд қазову қадар нисбати инсон як гапи беҳуда аст, наъузу биллоҳ, ва инсон худ халқкунандаву холиқи афъолу амали худ аст. Иншоалло, агар Худо ки имкон бита, дар ин масъалаҳо андак суҳбат хоҳем дошт. Воқеан, вақте Қуръона мегирему мехонем, оятҳо далолат ба он мекунанд, ки Худованд барои ҳар як чизе тақдиреро муайян сохт. Аммо дар зимни ин боз мехонем ҷоҳоеро, ки Худои Таоло инсона масъули аъмолаш гардондааст. Масалан, Худои бузург мега: «Инна халақна л-инсона мин нутфатин амшоҷин набталиҳи фаҷаалнаҳу самиан басиро». Мо инсонро аз як нутфаи оби манӣ халқ кардем ва имтиҳон мекунем ӯро. Набталиҳи, имтиҳонаш мекунем, ва ба хотири он ки имтиҳона супорида битона, сангу чӯбу кулуха имтиҳон карда мешавад. Аз ҳамин хотир мо инсона самиъу басир офаридаем, гӯшаш додем, чашмаш додем, ақлш додем. Инно ҳадайноҳу сабил, ба дурустӣ ки мо ҳидоятш кардем, роҳи дуруста барош нишон додем. Яъне ки инсона бесоҳиб нагузоштем. Фарзанди одама дар ҳама аср, ҳама замон аз барош пайғамбаро фиристодем, китобҳо ирсол кардем, олиморо қоим сохтем, то мардума бифаҳмонанд, роҳи ҳидоята барош нишон додем. Иммо шокиран ва иммо кафуро. Пас ин инсон ё шукргузор мешавад, шукронаи неъмати Худоро анҷом медиҳаду дар бадали неъматҳои Парвардигору ҳидояти Худо аъмоли неки солиҳ мекунад, ё куфрони неъмат мекунад, саркашӣ мекунад, аз фармудаҳои Худо иҷтиноб меварзад. Бибинед, аз ин хотир баъзе фирқаҳо пайдо шуданд. Аввал фирқае ки дар ислом пайдо шудааст, фирқаи қадария номида мешавад. Як фирқаест, ки асосгузори он Маъбади Ҷуҳанӣ ном як шахс аст. Ин маъбад бисёр фасиҳбаёну фасиҳзабон будааст. Бадгӯҳар як замоне дар илми арабият хеле яди тӯло ҳам доштааст. Дар замони хилофати Абдулмалик ибни Марвон, халифаи бузурги умавӣ, ҳатто чанд муддате муаллими фарзандони Абдулмалик ибни Марвон таъин шуда будааст. Абдулмалик ибни Марвон ира сафири давлати исломӣ ба Рум фиристода буд, таъин карда буд. Ва ин Маъбади Ҷуҳанӣ ақоиди ботилаву разилаи хешро шурӯъ кард. Аз ҷумла аввал касе ки мегӯянд дар ислом забон ба махлуқ будани Қуръон боз кардааст, ҳамин Маъбади Ҷуҳанӣ аст. Аввал касе ки шурӯъ кард дар ин кор, Маъбади Ҷуҳанӣ аст. Ва низ дар зимн гуфт, ки инсон аъмолу афъолаш ба ягон тақдире вобаста нест, ҳама аз худи инсон вобаста аст. Ҳар коре ки мекунад, худаш мекунад, хоҳ кори некунав, хоҳ бад. Дар аҳодис омадааст, аз ҷумла имом Абу Довуд аз ҳазрати Абдуллоҳ ибни Умар ривоят мекунад, ки боре ҳазрат ба ғазаб омад, гуфт: «Алқадарияту маҷусу ҳадиҳи лумма». Ҳамин қадариҳо, гуфт, маҷуси уммати исломӣ ҳастанд. Маҷус зардуштиҳоро мегӯянд, ки ба ду асл эътиқод доранд, яъне ки тақдири некиро аз аҳриман медонанд, аз аҳурамаздо медонанд, тақдири бадиро аз аҳриман. Ба ду мабдаъ қоил ҳастанд, наъузу биллоҳ, ба ду худо қоил ҳастанд. Аз ҳамин хотир касое ки дар ибодат ширк, даст ба ширк задан, мисли қадария, ки инсона холиқи афъолу аъмоли худ донистанд, ҳазрати Абдуллоҳ ибни Умар маҷусӣ гуфт. Қадариҳо, гуфт, маҷуси уммати исломӣ ҳастанд. Вақте ки ақоиди ботилаи маъбади Ҷуҳанӣ ошкор шуд, Абдулмалик ибни Марвон соли 80 фармуд ӯра ба пойдор бурдаву дар дор овехтандаш. Аз мусалмонҳо фатво пурсид, ки ҳукми чи аст. Азбаски ақоиди бисёр ботила дошт, дар миёни мусалмонон воқеан як фитнаи наве эҷод мекард. Аз ин хотир уламо фатво доданд, ки и аз ислом хориҷ шудааст, и зиндиқа шудааст. Пас ба дораш кашиданд. Аммо ин маъбади Ҷуҳанӣ вақте ки ба Шом омада буд, Шом маркази хилофати умавиҳо буд, маркази салтанати умавиҳо буд. Дар ҳамин Димишқ як шогирде тарбия кард, ҷувонамард. Аъволи бад тез паҳн мешаванд. Оли русҳо як зарбулмасал доранд, мегӯянд: «Дурной пример заразителен». Як шогирд дар ҳамин як муддати андак як шогирде бо номи Ғайлон, Ғайлони Димишқӣ тарбия кард. Вақте ки маъбад ба дор кашида шуд, ҳамин шогирди бадгаҳараш рафтору кирдори устоди худа идома дод. Замони асосии фаъолияташ ба замони хилофати Умар ибни Абдулазиз, Умари Сонӣ дуруст омада буд. Умар ибни Абдулазиз, мегӯянд, яке аз аввалин мутакаллимони аҳли суннат валҷамоа аст. Бисёр донишманд буд, бисёр оқил буд. Аз ҳамин хотир дар чандин мубоҳасаҳо, баҳсҳо Ғайлони Димишкиро мағлуб кард. Бадбахта дар пеши ҳазрати Умар ибни Абдулазиз хомӯш меистод, аз дар ки мебурмад, боз ҳамо ақидаи ботилаи худша пахш мекард. Ҳатто як мактуб навиштааст ба Умар ибни Абдулазиз, ки ё Умар, як ба ту аз ислом як либоси фарсудаву як либоси кӯҳнаву дурушта дағале расидааста. Баъз ту як андеша кун, ту одами оқил ҳастӣ. Оё мешавад дар ҳаққи зоте ки ҳаким аст, худша ҳаким гуфтааст, мо гӯем, ки ҳама кор ба машияти ӯст, гуноҳи бандагон ба машияти ӯст, шаробнӯшии шаробнӯшон ба машияти ӯст, зинои зинокорон ба машияти ӯст? Пас мо дар ҳаққи холиқи якто зулма раво намебинем. Ба худ биё, чашм бикшо. Ин ҳамун музахрафоти ҳамин Ғайлони Димашқӣ аст. Ва дар ҷавоб ҳазрати Умар ибни Абдулазиз бо далилу ҳуҷҷатҳои бисёр росиху қавӣ аз Қуръон ҷавоби ин бадгаҳара дод. Боре вақте ки ҳар ду рӯбарӯ мешиштанд ва музахрафоти худа шурӯъ кард Ғайлон, гуфт: «Як суол дорам, ҳамин суола ҷавоб бигӯ, иншоалло худаш масъала ҳал мешавад». Ва ҳазрати Умар ибни Абдулазиз суолаш кард: «Бигӯ, ки оё Худованд дар азал, яъне ки махлуқота халқ нокарда, аз аъмоли бандагон огоҳ буд ё не?» Гуфт: «Бале». Пас гуфт: «И чӣ иддао аст охир?» Ӯ дар гур Худованд дар азал, ҳоли махлуқҳоро халқ нокарда, аз аъмоли бандагӣ куллагиш огоҳ буд, пас бо чӣ иддао мекунӣ? Чӣ хел метавонад, ки инсон махлуқи амали худаш боша? Охи инсон ки махлуқи амали худаш боша, Худованд дар азал аз куҷо аз афъоли ӯ огоҳ буд, ки ӯ чӣ корҳо мекунад, оқибатуламр ба куҷо меравад?» Мегам, Ғайлон хомӯш шуд. Бори дигар вақте ки фитна бардошт дар Димишқ, ҳамо ақидаҳои ботилаи худша пахш мекард, сухан ба Умар ибни Абдулазиз расид, иҳзорш кард. Вақте омад, гуфт: «Ту чӣ дар миёни мардум сафсатагӯӣ мекунӣ, чӣ паҳн мекунӣ?» Гуфт: «Ҳеҷ, сухани Худоро». Гуфт: «Масалан, яъне чӣ?» Ҳамон ояеро ки мо хондем, ҳамонро хонд аз сураи Инсон, ки мо инсона аз оби манӣ, аз як қатраи оби манӣ خلق کردیم و او را امتحانش میکنیم. از این خاطر به انسان گوش، شنوایی و بینایی دادیم. ما هدایتش کردیم، خواه شکرگزار شود، خواه کفران نعمت کند. عمر گفت در اینجا خاموش نبست، دوام دادم میگه یک سوره را خوندم، میگه خواند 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 و دو سوره آخرش مانده بود، جایی که خداوند میگه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و ما تشاؤون الا ان یشاء الله ان الله کان علیما حکیما. شما هیچ اراده کرده نمیتوانید، هیچ عمل از شما واقع نمیشود مگر آنچه که خدا خواسته باشد. به درستی که خداوند علیم است، بسیار داناست و حکیم و کاردان است. یدخل کل شیء فی رحمته، هر چیزی را که بخواهد در رحمت خود، یدخل من یشاء فی رحمته، هر کسی را که میخواهد، هر کسی را اراده میکند زیر رحمت خود میگیرد. هر کسی را که اراده رحمت نکرد در ضلالت و گمراهی باقیش میمونه، جاهل میشود و کافر میشود و میرود. تمام گفت با پاسخ سوال گرفتی، رو در گفت چرا یک آیت هم میخونی و آیت های دیگر را اعتنا نمیکنی؟ اینا جنبستش کرد خداوند. و ما تشاؤون الا ان یشاء الله، از دست شما هیچ کار نمی آید مگر چیزی را که خدا خواسته باشد، مگر چیزی را که در اون مشیت الله رفته باشد. اما وقتی که حضرت عمر ابن عبدالعزیز از دنیا رفت و به تخت سلطنت هشام ابن عبدالملک اومد، ای هشام مثل عمر ابن عبدالعزیز دانشمند نبود که قطعی بیست بحث مناظره کرده. از همه خاطر وقتی دید که دست بردار نیست از عمل فسق و فجورش، در سال 105 هجری دانشمندا را دعوت کرد، از جمله امام اوزاعی را، امام شام، امام مسلمانا را دعوت کرد. گفت کو همین بدگهر قطعی گپ زنده، ای چی دعوت باطله داره، اثباتش کنه. و اوزاعی سه سوالش کرد به غیلان، گفت گوش کن، آیا خداوند امری را که بندگان از اون نهی کرده است کسی را به کردنش مجبور میکند؟ سوال دیگم، آیا خداوند وقتی که امر میکند به انجام دادن کار، آیا کسی را از همون کار منع میکند، باز میدارد؟ سیوم، آیا امری را که پروردگار حرام گردانده است برای بندگانش، آیا به کسی کمک میکند که همون کار حرام انجام بده؟ دیگر خاموش ماند، زبانش لال گشت. اوزاعی گفت این زندیقه است، کافر است، و گرفتن دارش کشیدن این بدگهرم در سال 105 هجری. اما تأثیراتشون در مذهب معتزلیه اثر کرد، همین مسئله عدل. اگر خدا امکان بده وقتی که در موضوع معتزلی ها و عقیده اونا که رسیدیم، بعد همین صحبت ادامه خواهیم داد. فقط معتزلی ها تا حد اینا ابله جاهل نبودن، معتزلی ها زیرک بودن. معتزلی ها نمیگفتن که انسان خالق کل اشیاست، انسان خالق اعمال خود است. نه، معتزلی ها میگویند که انسان خالق اعمال بد است، عملهای بده که می شود از انسان خودش واقع می شود، اما عمل نیک و حسنه که هست او از جانب پروردگار است. فإن اصابك حسنة فمن الله و این اصابك سیئة فمن نفسك. اگر عمل حسنه به شما اصابت کرده رسید او از جانب خداست، اما کاری بده شما گرفتار گشتید او از جانب نفس خود شما می شود. آیه قرآن تحریف نموده و دیگرگون نموده، یعنی که معناش دیگر کرده و عوض کرده در میان مردم جار می زدند با کلمه عدل که خداوند عادل است. نسبت خدای تعالی گفته نمی شود که مثلا کفر یک بنده به مشیت خدا شده باشد. خب اکه چی فرقیت است بین کسب و بین خلق؟ Халқ, офариниш, аз ҳечи чизеро пайдо карда намегӯянд. Аслан ҳар амале ки банда мекунад, ҷамии аъмоли бандагон, хоҳ ҳаракат бошад, хоҳ сукун бошад, ҳақиқатан касби худи банда аст. Аммо Худованди таоло офарандаи ҳамин аъмол аст. Уламо таҳқиқ мекунанд. Ин сухан сухани ҳазрати Имоми Аъзам Абу Ҳанифа аст дар Фиқҳи Акбар. Яъне чӣ? Яъне мегӯянд, ки вақте ки банда кореро мехоҳад шурӯъ кунад, вақте ки саъи талош барои анҷом додани коре мекунад, Худованд ҳамонро меофарад. Аз ҷумла Имом Байзовӣ мегӯяд, ҳар вақте ки банда барои анҷом додани кори азми мусаммам гирифт, Аллоҳи бузург ӯ амала меофаринад ва халқ мекунад. Имом Саъди Тафтозонӣ дар шарҳи Ақоиди Насафӣ овардааст, ки касби бандагон чизеро мегӯянд, ки банда барои анҷом додани ӯ саъи талош ба харҷ медиҳад ва Худованд ӯро халқ мекунад. Масалан, агар мо гӯем, ки ҳар амале ки банда мекунад, аз худаш вобаста асту худаш холиқ аст, бисёр гапи бемаънӣ мешавад. Ҳама мехоҳанд, ки президент бошанд, ҳама мехоҳанд, ки сарватманд бошанд, ҳама мехоҳанд, ки ягон мусибат болои саршон наёяд. Аммо мо ҳаёта мебинем, ки чунин нест. Бо ҳамун касое даъво мекунанд, ки банда тақдирсози худаш аст, мебинӣ, ки бо шимошу кандагиву 100 поргӣ дар пушти шимошу задааст. Охи, вақте ту тақдирсози худат ҳастӣ, хита бой намекунӣ, ки шими кандагӣ напӯшӣ. Аз ҳамин хотир и ақидаро мо мегӯем, ақидаи ботила аст. Бубине, аҳли суннат валҷамоа чӣ як сухани не ки барои мо шумо, барои таълими мо шумо пешниҳод карданд. Банда косиб аст, Худо холиқ. Холиқ аз косиб чӣ фарқ дорад? Косиб дар амал карданаш ба васила эҳтиёҷ дорад. Ҳар конструктор, ҳар олими бузурге ки чизе таҳқиқ кардааст, агар бигире, ӯ бечора эҳтиёҷ дорад ба масолиҳи сохтмонӣ, эҳтиёҷ дорад ба қувваи корӣ, эҳтиёҷ дорад ба маблағи сарф. Аммо холиқ эҳтиёҷ ба чизе надорад. Ба як амри кун пайдо шав, ҳама чиза пайдо мекунад. Ҳамо алюмину резину ашёҳоеро, ки масалан дар сохтмони самолёт ё дар мошин истифода мешавад, ҳамаи ӯра холиқ халқ кардааст. Аммо косиб, ӯ бандае ки ҳамон мошина дуруст кардааст, аз ҳамон ашё истифода бурдаву ба василаи он як касбе кард, як амалеро анҷом дод. Фарқи дуюм: касбкунанда ҳар кореро кунад, ба ҳамун кораш васфш мекунанд. Масалан, шахсе касбаш навиштан бошад ё фурӯхтан ё харидан бошад ё духтан, ба номи нависанда, фурӯшанда, ба номи харидору дӯзанда ёд мешавад. Аммо Аллоҳи зулҷалол ба ин номҳо ёд намешавад. Ҳеҷ вақт ба номи кадом касбе, касбкунандаву халқкунандаи фалон ёд намешавад. Холиқи кулли ашё аст. Ва ниҳоят, тафовути сеюме, ки уламо гузоштанд байни холиқу косиб: косиб ҳамеша муҳтоҷи холиқ аст, ҳамеша, дар ҳама аъмол, дар ҳама кор, дар сурате ки холиқ эҳтиёҷ ба касе надорад, самад аст. Иншоалло, ба фикрам, андак рӯшан шуд, не? Хуб, акн ба аҳодис нигаҳ мекунем, ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам чӣ нав дар масъалаи тақдир сухан гуфтааст. Имом Муслим ривоят мекунад аз ҳазрати Абдуллоҳ ибни Амр ибни Ос разияллоҳу анҳумо: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كتب الله مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50 ألف سنة. قال: وعرشه على الماء. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васалам мефармояд: Худованд тақдири тамоми халоиқро, аз инса ҷон ва аз тамоми махлуқот, 50 000 сол қабл аз офариниши осмону замин аллакай халқ кард. 50 000 сол қабл аз офариниши осмону замин аллакай. Тақдири тамоми халоиқа, миқдори амали ҳамаи халоиқа, ҳамара тақдирбандӣ кардааст, ҳамара офаридааст, навиштааст дар лавҳи маҳфуз. Бибинед, ҳазрати Убода ибни Сомит Ансорӣ, саҳобии Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ривоят мекунад: боре Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: «Инна аввала мо халақа Аллоҳу лқалам». Ба дурустӣ, аввал чизе ки Худованд халқ кардааст, қалам буд. فقال اكتب. Пас амр кард ба ҳамун қалами офаридаш: бинавис. قال ما أكتب؟ Қалам гуфт: Парвардигоро, чӣ бинависам? قال اكتب القدر ما كان وما هو كائن إلى الأبد. Гуфт: тақдира бинавис, ҳар чизе ки ҳаст ва ҳар чизе ки мешавад то абада, то беинтиҳора, ҳар чизе ҳаст, бинавис. Илми Худо интиҳо надорад ва қалам ҳамаи ҳамиро сабт кардааст, аллакай навишта шудааст. رفعت الأقلام وجفت الصحف. Ёдтон боша, 1-2 ҳафта пеш дар ҳамин мавзӯъ суҳбат карда будем, ҳамин ҳадис ки Пайғамбар гуфт: аллакай қаламе ки тақдирҳоро менавишт, бардошта шудааст, аллакай саҳифаҳо хушк шудагиянд. Тақдири Худои Таоло аллакай рафтааст ва касе ӯро иваз карда наметавонад, агар тақдир тақдири мутлақ бошад. Ҳазрати Абдуллоҳ ибни Масъуд разияллоҳу анҳ ривоят мекунад: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам, пайғамбаре ки содиқ аст, ҳар сухане гуфтааст, тасдиқи худша ёфтааст, барои мо ҳадис кард: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك. Ҳар кадоми шумо, гуфт, пеш аз он ки аъзоҳоту зоҳир шавад, пеш аз он ки соҳиби ангушту дасту пову сару бинӣ гардед, дар заҳдон, дар бачадони модарту 40 рӯз ба шакли нутфа мемонед. Нутфа ҳамун сперма, ҳамчун як сперматозоид мемонед. Баъдан ҳамун нутфа ба алақа, ба хуни баста мубаддал мешавад, ҳамин миқдор бо 40 рӯзи дигар. Баъд дар 40 рӯзи дигар оҳиста оҳиста хуни баста музға мешавад, яъне гӯштпора мешавад. ثم يرسل الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات. Баъд мегӯяд, як малоикае аз ҷониби Худои Таоло мутасаддӣ мегардад, фиристода мешавад. Дар ҳамун гӯштпораи 120 рӯза, ки аллакай кам кам ангуштош диёр шудааст, намудаш зоҳир шудааст, рӯҳ медамад, рӯҳеро ки Худо халқ кардааст, ва амр карда мешавад чор ба навиштани чор калима. Баъзе шориҳо мегӯянд, ки малак қабл аз ӯ ки биёяд, рӯҳа дар бадани одам бидама, аввал лавҳи маҳфуз мерава, тақдири ҳамун бандара мебина, ки чӣ миқдор зиндагӣ мекуна, чӣ кор мекуна, чӣ нав мембира, аз худ чӣ корҳо нишон мета, ҷаннатӣ аст ё дузахӣ, ҳамара рӯнавис мекунад, ҳифз мекунаву баъд меёра, менависа. Ҳамун ДНК-и мову шумода ҳама ҳамин навиштагӣ аст. Имрӯз олимои тиб мегӯянд, ки агар ҳамун ДНК-ра расшифровать кунем, 500 китоб мешавад, ҳар кадомаш 900 саҳифагӣ, ё 900 китоб мешавад, ҳар кадомаш 500 саҳифагӣ. Тамоми амалҳое ки бо мо мешавад, ҳар беморие ки дар оянда мо мора интизор аст, ҳамаш дар ҳамун ДНК омадааст. Ҳамаи бемориҳои ирсие ки дар аҷдоду авлоди 70 пуштат рафтааст, ҳамаш навиштагӣ аст. Бибинед, имрӯз илмам исбот кардааст. يؤمر بأربع كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وسعيد أو شقي. Чор Тақдираш навишта мешавад. Аввалаш ризқ рӯзиш, чӣ нав зиндагӣ мекунад, оё ризқш фарох аст, бояй, камбағалай, менависанд. Аҷалаш кай мембара, дар куҷо, амалаш чӣ нав амал мекунад ва дӯзахӣ ё ҷаннатӣ буданаш ҳамон вақт аллакай сабт мешавад. Вақте тифлак 120 рӯза дар батни модар аст, баъд ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам савганд ёд кард: فوالذی لا اله غیره ان احدکم لیعمل بعمل اهل الجنه حتی ما یکون بینه و بینها الا ذراع فیسبق علیه الکتاب فیعمل بعمل اهل النار فیدخلها. قسم به خدایی که غیر او معبود برحق نیست، هر کدام شما ای بندگان یا یک نفر شما مثلا عمل جنتی ها را میکند، همین قدر شخص صالح خوبی هست، همین قدر خداترس خداپرستی هست که بین او و بین جنت یک ذراع بیش مسافه نمونده است، همین فقط همین جان دادن مونده است، همین جان بته درست جنت میرود. اما اگر خدای تعالی او مردک دوزخی نوشته باشد، یک وقت کار رنگ دیگه میگیرد، دست به فسق و فجور میزند، بدگهر میرود، نصرانی میشود یا از این بدتر زردشتی میشود و عمل دوزخی ها را انجام داده و راست به قعر جهنم میرود. همین چیزا ما در حیات ما میبینیم. حجت به گرفتن نام ها نیست، اینه که برای زیرکا همه اشاره کفایه میکنه. و این احدکم لیعمل بعمل اهل النار حتی ما یکون بینه و بینها الا ذراع فیسبق علیه الکتاب فیعمل بعمل اهل الجنه فیدخلها. و یک نفری هست که عمل دوزخی ها را میکند، شراب نوش است، زیناکار است، فاسق است، فاجر است. خداوند در لوح محفوظ نوشته است که همین آدم جنتی است. یک وقت میبینه که کتاب کار میته، اصلاح میشود، توبه میکنه، رو به سوی خدا میارد، خدمت‌های ارزنده میکند، در راه خدا به شهادت میرسد، راست جنت میرود. انما الاعمال بالخواتیم. در جای دیگر اومده است که همه عملها به خاتمه شد دانسته میشود. پس تقدیر از جانب پروردگار است، او تقدیر را بدل کرده نمیشود. او چیزی نیست که او را بدلش کنی. میگن که ما نعوذ بالله ما قادر هستیم که تقدیر خود بسازیم، هر انسان تقدیر ساز خود است. سبحان الله، همین شخصی که ماشین میزنش کوره میگن، از راه گذشت ماشین زدش، بعد مردم طعنه میزنن. آخه جوانمرگ اول نگاه نمیکنی پیش قفوت بعد این راه بگذری. او وقتی او قضا اومد در تقدیرش نوشتگی است، کور میشود. چون قضا آید شود دانش به خواب، مه سیه گردد بگیرد آفتاب. او وقتی قضا اومد او علم دانش در سر سبیل میمونه. آفتاب روشن هم میبینی که پیشش حجاب گرفت یا آفتاب گرفتنش دنیا همه تاریکستان شد. این قضا ابر بود خورشید پوش، شیر اژدرها شوند زو همچو موش. از این خاطر عقاید قدریه، عقاید معتزلیه درباره اون که انسان گویا خالق کردار خود است، اعمال بد از جانب خود انسان واقع می شده باشد، یک سفسطه بیش نیست. این عقیده اهل سنت و الجماعه نیست. در مقابل قدریه یک فرقه ظهور کرد با نام جبریه. جبریه، اینا را جبری ها میگویند. چرا جبری؟ از برای آن که میگویند انسان قدرت ندارد هیچ کاری را انجام بده. انسان مثل همون درخت است، مثل که همین درختی بیچاره قدرت ندارد یگان کار انجام بده، انسان هم همون خیل است. حتی همون جنبیدن درخت هم به وزیدن باد مناسبت دارد. انسان هم هر کاری میکند، هر حرکتی میکند، همه از جانب خداوند مقدر است. از همین خاطر انسان جبران هر کاری را بکند میکند. انسان اختیارش در دست خودش نیست. Ин ҷабриҳо мутаассифона дар ҷомеа бисёр реша давонданд. Ҳоле Умари Хайёмро мехонем, баъзе рубоиётош аз Умари Хайём ҷабргароёна ҳастанд, ҷабрӣ ҳастанд. Мисле ки ҷое мегӯяд: ё раб, ту гилам сириштаи ман чӣ кунам, пашми қасабам ту риштаи ман чӣ кунам, ҳар нек баде ки ояд аз ман ба вуҷуд, ту бар сари ман навиштаи ман чӣ кунам. Аз ин ноҷавонмардӣ зиёд мешавад ки худат гуноҳ кунӣ, бо ба Худованд нисбаташ битӣ, дигар сипартое ки аз дасти ман чӣ кор меомад, чӣ кунам. Субҳоналлоҳ. Худованд мега: инна ҳадайнаҳу сабил, мо тура соҳиби чашму гӯшу бинӣ ва ақлу фаросат халқ кардем, мо тура ҳидоятат кардем, роҳи дуруста нишона додем, чаро ба роҳи дуруст нарафтӣ? Вақте ки ба роҳи дуруст нарафтӣ, айб аст ки масалан ту баҳона кунӣ ки дар тақдирам навишта будааст, аз дасти ман чӣ кор меояд. Ҳазрати Мавлавӣ як қисса дорад, як қисса не, шарҳ тавзеҳ додааст бечора, ҳамин бар зидди ҷабриҳо. Ихтиёре ҳаст моро бегумон, ҳисро мункир натонӣ шуд аз он. Ҳар яки мо ва шумо бе ягон шакку шубҳа ихтиёр дорем. Худованд моро мухтор халқ кардааст. Ҳисро мункир натонӣ шуд аз он. Сангро ҳаргиз нагӯяд кас биё, аз кулухе кас куҷо ҷӯяд ҷафо ё вафо. Ягон кас санга мега ки санг биё ба пеш маку, ӯ санг қудрати ин кора кардан надора. Аз ҳамин хотир мераи худат санга мегирӣ меёрӣ. Барзаговро кас нагӯяд ҳин бипар, ё биё э кур ту бар ман нигар. Ягон кас барзагова мега кишиш мега ки бипар. Барзагови бечора парида натуна, дар ҳаизи қувваташ набошад паридан, чӣ хел ӯро маҷбур мекунӣ ки бипар? Ё як кура бугӯ ки ту биё нигаҳ кун, риши фаши моро нигаҳ кун, чӣ қадар зебову озода, чашми бино надошта бошад. Ин ки гӯӣ ин кунам ё он кунам, ин далели ихтиёр аст эй санам. Ҳамун нақшаҳое мекашӣ ки пага ӯ кора мекунам ё ҳози аз масҷид мебурам фалон кора мекунам, ҳамин қадаш далел аст бар ин ки Худованд тура ихтиёрро додааст, тура мухтор халқат кардааст, яъне соҳиби ихтиёри ҷузъӣ ҳастӣ. Ҷумла Қуръон амр наҳй аст ваъид, амр кардан санги мармарро ки дид. Қуръона бибине, ҳама амри Худо аст, амр мекуна ё аз як коре наҳй мекуна ё ваъдат мета ё ваъид мекуна. Ягон кас санги мармарро амр мекуна ки агар рост набести қаврта мекунам, ӯ санги мармар чӣ намефаҳма? Пас мо соҳиби ихтиёр ҳастем. Гуфт дузде шаҳнаро ке подшоҳ, он чӣ кардан буд ӯ ҳукми илоҳ. Як дузда шаҳна мегира, шаҳнаш полиция, пулис мегира шака. Дузд гуфт ки э мардаки хуб, ҳамин кора ман ба тақдири Худо кардам, дар пешоним навиштагим даст дар тақдирам, ҳамин дуздира кардам, аку биём тура мардаки хубша ҷавоб муте. Гуфт дузде шаҳнаро ке подшоҳ, он чӣ кардан буд он ҳукми илоҳ. Гуфт шаҳна он чӣ ман ҳам мекунам ҳукми ҳақ аст, э ду чашми равшанам. Шаҳнаам гуфт ҷонум садқат, аку ман ба ҳукми Худо амал мекунам, бадгаҳра ҳозир мегирам, даста мебурам, калта мекунам, мепартом, ҳамиам ба ҳукми Парвардигора. Аз дуконе гар касе турбе барад, ким ба ҳукми эзид аст э бохират, бар сараш кӯби дусе мушти каре, ҳукми ҳақ ин аст кинҷо бозне. Ҳам як турбака як кас биёя бигира ая дукон ки тақдири Худо будааст, ҳамин ризқу рӯзии моро Худованд ба ҳамин дуздӣ муайян карда будааст. Соҳиби дукон меқапа се-чор мушташ мезанад ки рӯ сиё, ҳукми Худо и аст ки дар ҳамин ҷо ҷош мон, ин мол моли ман айта нест. Бар яке турбе чу ин узр Эй фузул, ме набошад пеши баққол қабул. Чун бар ин узр эътимод мекунӣ, бар ҳаволӣ аждаҳое метанӣ. Эй мардаки ба ақл, як андеша кун, барои як турб ки як сум қимат надора, вақте ки ҳамин узри ту дар пеши баққол қабул нестай, бугӯй ба ҳукми худой мезана, дандонот ҳамайда мекуна. Ту чӣ хел ба умеди ҳамин узр мешавӣ, ки фардо рӯзи қиёмат Худованд бигӯяд, ки э банда, чаро амал накардӣ? Бугӯй, ки Парвардигоро, дар насибам ту карда будастӣ, тақдирам ту таъин кардӣ. Чун бар ин узр эътимоде мекунӣ, дар ҳаволӣ аждаҳое метанӣ. Аз ин хотир уламои аҳли суннат валҷамоа гуфтанд: ла ҷабра вала тафвиз, валокин амрун байна аламрайн. Дар ислом на ҷабр аст, на ихтиёри мутлақ, балки амри як корест байни и ду кор. Яъне ки Худованд моро соҳиби ихтиёр кардааст, аммо ихтиёри мо ихтиёри ҷузъӣ аст. Мо холиқи аъмол шуда наметунем, аммо косиби аъмол шуда метунем. Бибине, ин ихтиёри ҷузъӣ инсона чӣ қадар баландпарвоз кард, инсона аз хаскапаву, намедонам, аз ғорҳое ки дар кӯҳҳо канда мешуданд, ба кайҳон баровард. Ана ҳамо ихтиёраки ҷузъӣ, ҳамо ихтиёраки андак, ки Худои таоло барои мо шумо додааст. Имрӯз илм ба ҳадде тараққӣ кардааст, ки ай хонат мешинӣ, ба тамоми олам гап мезанӣ. Тавассути оинаи нилгун тамоми олам ҳамаш як хона шидааст. Аҳамият бете намира, тамоми дунё дига як хона шидааст, як макон шидааст. Ҳамон қадаре ки оли техника зуруш намераса, камтар қафо мондааст, дар пои 3 рӯз ба Москвара меравӣ ва ило ба телефон дар як сония дар Москва мерасӣ, ё ки дар телевизор ҳар лаҳза Москвара мебинӣ ё тамоми дунёро мебинӣ. Ҳама дунё ба ҳайси як хонаву як шаҳрак шидааст. Ҳамаи ҳамира бибине, ба ҳамун ихтиёри ҷузъие, ки Худои таоло барои бандагонаш додааст, анҷом додан мардум. Пас мо наметунем бигем, ки субҳоналло, ин қадари Худо будасту банда ихтиёр надораву банда ҷабран ҳар кореро мекуна. Инсон албатта ки аз дарахт фарқ мекуна, ҳатто аз ҳайвонҳо фарқ мекуна, зеро инсон ақл дорад. Худои бузург дар Қуръони азимушшаън таъкид мекунад: инна арадна аманата ала самавати валарзи валҷибол. Мо, мега, амоната арз кардем бар осмонҳо, бар замин, бар кӯҳҳо. Ғайрат накардан, қабул накардан, ҳеҷ кадомаш қабулш накард. Ва ашфақна минҳа, тарсидан, мега, аз қабули амонат. Ва ҳамалаҳа линсон иннаҳу кана залуман ҷаҳула. И амоната инсон, мега, ба худ гирифт. Амонат яъне ана таклифи Худора. Ба дарастӣ ки ин инсон, мега, залум аст, яъне адл надора, ва ҷаҳул аст, яъне ки нодон аст. Аммо уламои таҳқиқ мегӯянд, ки залум аст, адл надорад, аммо имкони адолат кардан дорад. Ҷаҳул аст, нодон аст, аммо имкони илму дониш пайдо кардан дорад, зеро Худованд барош ихтиёр додааст ва Худованд ҳидояташ кардааст, ва Худованд барош пайғамбарҳо фиристодааст, ва Худованд барош китобҳо фиристодааст. Ҳамаи ҳамин дар қуввату тавоноии башар ҳаст. Аз ҳамин хотир дар масъалаи тақдир қавли аҳли суннат валҷамоа ҳамон аст, ки на ҷабр аст, на тафвиз, балки як амре байни амрайн. Мо мегӯем, холиқи кулли ашё Аллоҳи зулҷалол аст ва касбкунанда инсон аст. Инсон метавонад касб кунад, қудрати касб кардан дорад. Дар аҳодис омадааст, ҳазрати як ҳадис андак барои баъзеҳо мушкил будааст, ози бароту баён мекунем, иншоалло, ба шарҳаш медиҳем, барое ки дар ҳамин мавзӯъ суолум кардан. Ман аз худам, аз пеши худ, масалан, як мавзӯъро намегум. Вақте мебинам, ки дар ҷомеа бисёр ташвиш фароҳам меорад, суолу ҷавоб дар атрофаш зиёд мешавад, баъд ҳамон мавзӯъро матраҳ мекунем. Ҳадисест муттафақан алайҳ, Бухориву Муслим ривоят кардиянд, аммо ин лафзе, ки мо мегӯем, аз Муслим аст, муфассалтар овардаасташ. Ҳазрати Абу Ҳурайра разияллоҳу анҳ, ровии уммати исломӣ, аз пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ривоят мекунанд: احتج آدم و موسی علیهما السلام عند ربهما. Ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯянд: Одам ва Мусо алайҳим ассалом дар назди Парвардигор баҳс карданд. Ибни Ҳаҷари Асқалонӣ дар Фатҳулборӣ мегӯяд, яъне дар қиёмат баҳс карданд. Фаҳаҷҷа Одаму Мусо. Ҳазрат мегӯяд, дар ҳамин баҳс Одам даст боло буд, Одам ғалаба кард, Одам алайҳиссалом. Қола Мусо: анта Одам аллази халақака Аллоҳу биядиҳ ва нафаха фика мин рӯҳиҳ ва асҷада лака малоикатаҳ ва асканака фи ҷаннатиҳ. Ту, мега, Одам ҳастӣ, абулбашаре ҳастӣ, ки Худованд халқат кард, дар ту рӯҳи халқ кардаша дамид, малоикаҳои нозанинша амр кард, омадан дар назди ту саҷда карданд, тура дар ҷаннати беназир ҷой кард. Сумма аҳбадта нноса бихатиатика ила ларз. Баъд охи чит бигум, гуфт, ба хатои кардагӣ фарзандои бечората аз ҷаннат кашидӣ, бировардӣ, дар замин партофтӣ. Мақсад, ба айби ту имрӯз мо ҳамаму заминӣ шидему рафтем. Ҳазрати Хоҷа Ҳофиз мега: ман малак будаму фирдавси бар ин ҷоям буд, Одам овард бар ин дайри харобободам. Мо мисли малак дар ҷаннат будем, Одам алайҳиссалом гирифт ҳамин дори фониву дори харобора гирифт овард. Ҳазрати Мусорам ҳамун сухана гуфтаистай, ки ин қадар неъмата Худо барот дод, ту хато кардӣ, бечора фарзандота дар бало мондӣ. فقال آدم عليه السلام: أنت موسى الذي اصطفاك الله برسالته وبكلامه وأعطاك الألواح فيها تبيان كل شيء وقربك نجيا. گفت: بچه جان، تو همون موسای بنی اسرائیل هستی که خدای تعالی تو را به پیغمبری برگزید، با تو تکلم کرد به واسطه، ба ту лавҳҳо ато кард, ки дар ӯ тамоми ашё, тамоми аҳкоми Худои таоло баён карда шудаанд, тура аз муқаррабони худ гардонид, дар кӯҳи Тур бо ту такаллум карда сухан гуфт. Фабикам ваҷадта Аллоҳа катаба Таврот қабла ан ухлақ? Гуфт: Худованд Таврота чӣ қадар пеш аз таваллуд шидани ману халқ кардани ман сабт кардааст, навиштааст? Ҳазрати Мусо гуфт: биарбаина оман. Гуфт: ё Одам, 40 сол пеш аз халқ кардани ту Худованд Таврота навишт. Қол: фаҳал ваҷадта фиҳа ва асо одаму раббаҳу фағаво? Гуфт: э Мусо, дар Таврот дидӣ, ки Худованди бузург мега, ки Одам ба Худованд исён кард, муртакиби, мақсад, ҷурм шуд? Ҳамин гапа дар Таврот дидӣ, навиштагӣ аст? Гуфт: бале. Гуфт: пас ту мара маломат мекунӣ барои коре, ки Худованд 40 сол пеш аз халқ кардани ман дар номаи аъмолам навиштааст, ки Одам исён мекунаву аз ҷаннат ронда мешавад. Ту маро барои ҳамин кор, мега, маломат мекунӣ? Ва мега: фаҳаҷҷа одаму Мусо алайҳим. Дар баҳс ғалаба ҷониби Одам алайҳиссалом буд. Ҳазрати Мусо хомӯш истод. Аммо хомӯш истода ин маънои ӯро надорад, ки Одам алайҳиссалом бигӯяд, ки Худованд дар тақдири ман навиштаасташ, аз ҳамин хотир ман имкону илоҷи ӯро иваз кардан надоштам. Не, иҷа маломат кардани ҳазрати Мусо аз ҷониби падараш Одам алайҳиссалом ба ӯ хотир аст, ки мега: э Мусо, о ту медонӣ, ки ман дар бадали як ҷирме, ки муртакиб шудам. Муддати 1000 сол тавба кардам ва гиря кардам ва нола кардам ва Худованд моро авф кард ва дар тамоми кутуби осмониш ира сабт кард, аз ҷумла дар Таврот ҳам омадааст ки Худои таоло гуноҳи маро омӯрзид. Ту ҳоли амуро таъна мезанӣ барои ҳам кори кардагӣ? Маънои гап и аст, ҳеҷ кадоми мо ва шумо наметавонем бигем ки Худои таоло навиштаастш, ай дасти мо чӣ меояд? Субҳоналлоҳ, ин хеле гап нест, ин гап ҷиноят аст. Ва Одам алайҳиссалом ҳамин гапа нагуфт, гуфт раббана заламна анфусана ва ин лам тағфир лана ва тарҳамна ланакунанна мин алхосирин. Парвардигоро, гуфт, бар ҷони худ зулм кардем, исён кардем, саркашӣ кардем. Агар ту гуноҳ ма набахшӣ, агар ту ҳидоятам накунӣ ва мағфират накунӣ, ҳар оина ман аз зиёнкорҳо ҳастам, дар азобу мушаққат боқӣ мемонам. Ва муддати 1000 сол гиря ва нола карда аз Худо тавба талабид ва Худованд гуноҳша бахшид. Аз падар омӯз, эй равшанҷабин, раббано гуфту заламно баъд аз ин. Аз падар таълим бигӣ, не баҳона карда, не тақсир ҷуст, не бинои макру ҳилат барфурӯхт. Ҳила накард ки Парвардигоро, охи ту худ пеш аз халқ кардани ман дар номаи аъмолам сабт карда будааст ки ба дасте ки ман ҷиноят мекунам ва мақсад саркашӣ мекунам, ба ҷазо гирифтор мешавам. И гапа нагуфт. Боз он иблис макр оғоз кард ки бада ман сурхрӯ кардим зард, ранг ранги туст, саббоғам туӣ, асли дарду офату доғам туӣ. Шайтон саркашӣ кард. Сабаби рад шудану мардуд шудани шайтон и аст ки ҷувонамарги шайтони бадгаҳар ба кала нагирифт гуноҳша. Гуфт рабби бимо ағвайтани, Парвардигоро, ба сабаби он ки маро дар иғво андохтӣ. Нагуфт ки гуноҳ аз худам шудааст, балки гуноҳро ба дигарон нисбат дод. Бар дарахти ҷабр то кай барҷаҳӣ, ихтиёри хешро яксуниҳӣ? Рав бихон рабби бимо ағвайтани, то насозӣ бадиву раҳ каҷ назанӣ. Пас ҳар касе иддао мекунад ки дар номаи аъмолам ҳамин хел навишта будааст, аз ҳамин хотир бара маломат накунӣ, ӯ пайрави шайтон аст, пайрави Раҳмон нест, пайрави Одам нест, пайрави Мусо нест, пайрави Муҳаммад нест, балки пайрави шайтон аст. Зеро ин сухан худаш сухани шайтонӣ аст ва ҳамин амал амали шайтонӣ маҳсуб мешавад. Ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам боре ҳамроҳи асҳоби бузургвор нишаста буданд. Ҳадис ҳадиси муттафақун алайҳ аст, дар ривоят аз Алӣ разияллоҳу ан ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд: ма минкум мин аҳадин илла вақад кутиба мақъадуҳу мин аннор ва мақъадуҳу мин алҷанна. Гуфт ҳар кадоми шумо ҷоҳоту навиштагӣ аст, илоҷ надоре. Ҳар кас ҷаннатиҳо номшу дар ҷаннат сабт аст, дӯзахиҳо номшу дар дӯзах. Саҳобаҳо гуфтанд: ё Расулаллоҳ, афало натаккилу ало китобина ва надау ламал? Ай ҳабиби Худо, гуфтанд, дар ин сурат амал чӣ лозим аст? Пас тарки амал мекунем, таваккал ба китобу мекунем. Ҳар касе ҷаннатӣ бошад, ҷаннат мерава, ҳар касе дӯзахӣ бошад, дӯзах мерава. Амал чӣ лозим будааст? Ин қадар ҷона ғам додан чӣ лозим будааст? Ҳазрат гуфт: иъмалу факуллу муяссар лимо хулиқа лаҳ. Шумо амал кунед, ба ҳар кас ҳамун амале муяссар мегардад ки Худованд барои ҳамун халқиш кардааст. Фаман кона фааммо ман кона мин аҳли саода фаюяссару лиамали аҳли саода. Ҳар касеро Худованд ҷаннатӣ кардааст, ҷаннатӣ халқиш кардааст, барои ӯ амали ҷаннатиҳо муяссар мешавад. Соати намоз омад, намозша мехонад. Вақте фарзе дар зиммаш аст, беқарор мегардад, рӯзаша медорад. имкон пайдо кард, ҳаҷи хонаи худоро анҷом медиҳад, закоти молашро мепардозад. Ҳамин амалҳо амали ҷаннатиҳо аст ва худованду пайғамбарҳои бузургиш мо шуморо хабар кардиянд. Пас ба ҳар касе ки амали ҷаннатиҳо муяссар гардад, яъне ҳар касеро худованд ҷаннатӣ гардонда бошад, ба ӯ амали ҷаннатиҳо муяссар мешавад. Ва аммо ман кана мин аҳли шақо фаюяссару лаҳу амалу аҳли шақова. Аммо ҳар касе ки аҳли дӯзах аст, ҳама амали дӯзахиёро дӯст медорад, даст ба фисқу фуҷур мезанад, даст ба ҳарому ҳалаҷ мезанад. Агар насиҳатш кардӣ, мега дар тақдирам хеле навиштагӣ будаст, аз дасти ман чӣ кор меояд? Ҳар неки баде ки ояд аз ман ба вуҷуд, ту бар сари ман навиштаи ман чӣ кунам? Бо ҳамин шиори фосиқо шидаст мутаассифона имрӯз. Ҳазрати Мавлавӣ дар ҷавоби ҳамин ҷабргароҳо як назми бисёр олие гуфтааст. Иншоалло ҳамун назма мехонем ва вақти намозам шудааст намоза шуроъ мекунем. Ҳазрат мефармояд: он яке мерафт болои дарахт, мефишонд ӯ меваро дуздона сахт. Соҳиби боғ омаду гуфт: эй данӣ, аз худо шарми ту ку, чӣ мекунӣ? Як мардак болои дарахт буромадааст, мулло табиат будаст, ҷавонамард, бо кам кам саводам доштааст, даъвои олимӣ ҳам мекардааст. Меваи боғи касеро дуздӣ мекунад, ки соҳиби боғ меояд ба мега: охи, хона дар баландӣ, ту даъво мекунӣ ки ман илм дорум, дониш дорум, изо намекашӣ, ту намедонӣ ки ҳами моли касеро гирифтан ҳаром аст, дуздӣ аст? Гуфт: аз боғи худо бандаи худо мехӯрад мева, ки ҳақ кардаш ато. Омиёна чӣ мазаммат мекунӣ, бухл бар хони худованди ғанӣ? Ту як авоми бесавод, гуфт, ту чӣ мазамматам дорӣ? Боғ боғи худо, ман бандаи худо, агар фармону машияти худо набошад, ҳаргиз ман болои дарахти ту бурмада наметавонам. Охир ман меваеро ки худо баром ризқу рӯзӣ кардааст, ҳамонро хӯрдаистам, ту чӣ мазаммат мекунӣ? Гуфт: ай эбак, биёвар он расан, то бигӯям ман ҷавоби Булҳасан. Бачаша амр кард ки бачаҷон, бира банда биёр, ман ҷавоби ира битума кун. Пас бибасташ сахт он дам бар дарахт, мезаду бар пушти соқаш чӯби сахт. Баъд гирифт, дар танаи ҳамун дарахт басташу боруш баст ба як чӯб, ба як тиёқ. Гуфт: охир аз худо шарме бидор, мекушӣ ин бегунаҳро зор зор. Ин мардаки хуб гуфт: аз худо шарм намедорӣ, барои як каф меват мекушим? Гуфт: бо чӯби худо ин бандааш мезанад бар пушти дигар бандааш, чӯби ҳаққу пушти паҳлӯ они ӯ, ман ғулому олату фармони ӯ. Ту, гуфт, олими донишманди, чӯбаи худо, ман бандаи худо, агар амри худо набошад, ман туро на баста метавонам, на задат метавонам. Бефармони худо баргай дарахт намеғалта, ту чӣ даъво мекунӣ? Ба амри худо задаистумад, пушти паҳлӯи турам аз худо аст. Гуфт: тавба кардам аз ҷабри аёр, ихтиёр аст, ихтиёр аст, ихтиёр. Гуфт: тавба кардам, накушумака. Ҳақиқатан инсон ихтиёр дорад, ихтиёри кардану накардани корера худованд барош додааст. Баъд ҳазрат насиҳат мекунад: як мисол, э дил, пайи фарқе биёр, то бидони ҷабрро аз ихтиёр. Ҳамин як мисоли оддӣ, мега, баротон меорам ва ба ҳамин муайян мегардад, ки ҷабр чисту ихтиёр чи аст ва байшу чӣ тафовут аст. Даст кон ларзон бувад аз иртиош, вин ки дастеро ту ларзонӣ зиҷош. Баъзе шахсҳо ба сабаби беморӣ ё ба сабаби пиру бемадор шудан дастҳошу меларзад, дасти хишуна нигаҳ дошта наметавонанд. Ва ҳолати дуюмаш ина: ман, масалан, дастам намеларзаву ина ларзондумаш. Ҳар ду ҷунбиш офаридаи ҳақ шинос, ҳар дурам худо халқ кард, ҳар ду ба машияти худо аст. Ҳам ҷунбондани дасти ман Агар Худо розӣ набошад, ман ангушт ба ҷунбонда наметавонам. Ва ҳам ҷунбидани дасти шахси бемор. Лек натвон кард ин бо он қиёс. Аммо ино ба ҳамдигар муқоисапазир нестанд. Зеро ки инро ман ба ихтиёри худам ҷунбондастам, ав бечораи бемор ихтиёр надорад дар кораш, ҷабран шидастааст. Аз ҳамин хотир дар аъмоли шаръӣ ла ҷабра вала тафвиз, валакин амрун байна ал-амрайн. Назди аҳли суннат вал-ҷамоа мо на қавли ҷабра қабул дорем, на қавли қадариҳоро, ки инсон холиқи аъмоли худ аст, балки амри байни амрайн, ки инсон косиб аст ва Худованд холиқи аъмол. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين برحمتك يا أرحم الراحمين. Нуриддин писари ҳоҷи Амриддин дуо мекунем. Ин бародар як хайр кардааст, ба ҳадди пинҳонӣ кардааст хайрша, ки бовар кунед, дар ҳамун системаи поиск ки Гугл дуромадем, баъд пайдош кардем. Худованд хайри эҳсонша қабулу мақбул гардонаду дар номаи аъмолаш сабт созад. Дар ҳаққи Самариддини бародармо, ки маҳиб аст, Худованд аз ҷамеи бало офоти арзиву самовӣ нигаҳбонаш бошад. Дар ҳаққи устод ҳоҷи Шамсиддин дуо мекунем, ки Худованд саодати дорайна насибу рӯзиш гардонаду дар касбу кору зиндагиш баракот ато кунад. Дар ҳаққи бародармо ҳоҷи Сафар, ба манзили нав кӯчидааст, Худованд манзила барош муборак гардонаду мусоадат кунад, ки ҳамеша аз хонаш садои тиловати Қуръону зикри фарзандош ба гӯш расад. Дар ҳаққи бародар як шогирд дорем, Саид Ато ва эшони Ҷамолиддин. Саид Аторо ваъда кардем, дар ҳаққи дуо мекунем. Эшони Ҷамолиддин ҳам хича қуш кард, ки морам ҳамҷа қуш кардум. Дуо мекунем, ки Худованд аз ҷамеи бало офот нигаҳбоншу бошаву майлу муҳаббатшуна ба ислом бозам зоидтар гардонад. Дар ҳаққи бародармо ҳоҷи Султон ва ҷамеи муҳибон, ҳар касе ки муҳиб аст, ҳар касе ислома дӯст медорад, ҳар касе ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллама дӯст медорад, ҳар касе ки уламоро, ки ворисҳои Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳастанд, дӯст медорад, Худованд аз ҷамеи бало офот нигаҳбон бошад, ҷамеи мурод.